Соати 10 субҳи имрӯз нахустин парвози ҳавопаймоҳо миёни шаҳрҳои Душанбе ва Тошканд оғоз шуд. Аз 65 мусофире, ки дар нахустин парвоз озими Тошканд шуданд, танҳо 14 нафарашон чиптаи ҳавопайморо худашон харида, барои аёдати наздиконашон мерафтанд. Дар нуқтаҳои ба қайдгирии фурудгоҳи байналмилалии Душанбе ба қайдгирии мусофирон оғоз шуд. Ҷамила Назарова аз нахустин мусофиронест, ки аз қайд гузаштааст. Пеш хешторон мерам, 24 сол шуд, нарафтам. Ин акнун мерам, пеш хешторон мерам. Ҳозир ака, дилим диг диг дора. Хирсандам, хирсандам, худога шукр, хирсандам. Сог саломат берасем, иншоалло. Ёқутхон Абдусаломова, як тоҷирзан дар маркази савдои Садбарги шаҳри Душанбе, аз ҷумлаи мусофиронест, ки ҳамроҳи духтари кӯчакаш барои ширкат дар арӯсии духтари калонаш, ки дар Тошканд ба сар мебарад, ба Ӯзбекистон сафар кард. Мехостем, ки ҳамин мерафтаги одамо камакак сабуктар бошад. Аэропорт бами, дигар ҷо бами виза мондатиям, хай, чанд рӯз ба бошадам, аз ҳамон вобаста. Умуман ҷудоям хурсанд, ҳама ваюям биёянд, моям равем. Томас Ҳаллам, директори кулли ширкати ҳавои Сомон Эйр, дар ҷамъи хабарнигорон гуфт, ки парвози имрӯз озмоишӣ ва фаннӣ буда ва парвозҳои маъмулӣ аз рӯзи 20 феврал оғоз мешаванд. Вай ҳамзамон таъкид кард, ки парвозҳо аз Душанбе танҳо ба Тошканд маҳдуд нашуда, балки масъалаи боз кардани хатсайрҳо ба шаҳрҳои дигари Ӯзбекистон низ матраҳ хоҳад шуд. Ин амр барои боз ҳам наздиктар шудани халқҳои Тоҷикистону Ӯзбекистон, табодули фарҳангӣ, донишҷӯён ва баргузории намоишгоҳҳо мусоидат хоҳад кард. Бо назардошти аҳолии 2,5 миллион нафараи Тошканд ва беш аз 1 миллион нафараи Душанбе, дар оянда барои ширкатҳои ҳавопаймоӣ бозори бузург буда ва бахши сайёҳӣ ва тиҷорат низ рушд хоҳад кард. Дар канори мусофирон мақомоти Вазорати нақлиёти Тоҷикистон, ҳайати раҳбарӣ ва тиҷоратии ширкати ҳавопаймоии Сомон Эйр, намояндагони фурудгоҳи байналмилалии Душанбе ва рӯзноманигорон ба Тошканд парвоз карданд. Мақомоти ширкати Сомон Эйр мегӯянд, парвозҳо ба пойтахти Ӯзбекистон то анҷоми мавсими зимистон ҳафтаи як бор рӯзи душанбе ба роҳ монда шуда, дар фасли тобистон миқдори хатсайрҳо ҳафтаи ду бор, рӯзҳои душанбе ва панҷшанбе, иҷро хоҳанд шуд. Дар пайи оғози ҷанги шаҳрвандӣ дар Тоҷикистон дар соли 1992 парвозҳо миёни Тоҷикистону Ӯзбекистон қатъ шуд. Дар солҳои қаблӣ Душанбе бо шаҳрҳои Тошканд, Самарқанд, Бухоро, Намангон, Андиҷон ва Қӯқанд иртиботи ҳавоӣ дошт ва ҳафтаи даҳҳо парвоз миёни шаҳрҳои Тоҷикистону Ӯзбекистон анҷом мешуданд. Ҳамин тавр, ҳавопаймои ширкати Сомон Эйр бо 65 мусофир ба Тошканд, пойтахти Ӯзбекистон, парвоз кард. Ин нахустин парвоз миёни Тоҷикистон ва Ӯзбекистон дар 25 соли ахир мебошад. Мардони Муҳаммад, Шодмони Ятим, Озодӣ, фурудгоҳи байналмилалии Душанбе.